ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳа, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, чӣ хеле ке медонед, дар турнири UFC 276 ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта баргузор гардида буд, ҷангвари вазни миёна Алекс Перейра рақиби худ Шон Стрикландро дар якум раунд ба нокаут равон кард ва бо баромади худ Алекс ба Ҳамзат Чимаев чунин илҳом бахшид, ки Ҳамзат ӯро ба муҳориба даъват карда чунин навишт: «Ман бо ин ҷавон ҷангидан мехоҳам. Дана Вайт, биё ин корро ташкил кунем», навиштааст Чимаев. Ва баъди муҳориба ин суханҳои Чимаевро ба Алекс Перейра расонданд ва ӯ дар ҷавоб чунин гуфт: «Ман танҳо дар фикри ояндаи худ фикр мекунам. Пеш аз муҳориба бо Стрикланд бисёриҳо оиди муҳорибаи ман зидди Адесanya гап мезаданд ва ман дар ҷавоб чунин мегуфтам: сабр кунед, ман бояд аввал бо ин рақиб ҷангам. Ҳозир маро муҳорибаи унвонӣ бо Адесanya интизор аст. Баъд мебинем ки чӣ гап мешавад», гуфтааст Перейра. дӯстон, хотиррасон мекунем, ки пеш чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесanya ва Алекс Перейра дар кикбоксинг 2 маротиба вохӯрда буданд ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо Алекс Перейра ғолиб шуда буд. дар якум муҳориба бо қарори доваро, а дар дуюм муҳориба боша ӯ Адесанyaро ба нокаут равон карда буд. Алекс Перейра ҷангвари бразилӣ аст, аммо ӯ мусалмон аст. соли 2015 Алекс Перейра дини исломро қабул кардааст. оиди ин чиз шаби гузашта якчанд сомонаҳои варзишии хориҷӣ хабар доданд. ва дӯстон, дар ҳақиқат агар Алекс Перейра дини исломро қабул карда бошаву то ҳол мусалмон боша, дар муҳориба зидди Адесanya албатта ки мо ба ӯ мухлисӣ мекунем. дар турнири UFC 276 байни ду топови ҷангвари вазни сабуки UFC Майкл Чендлер ва Дастин Порье муноқиша шуд ва қариб буд ки ҳар ду онҳо дар ҳамон ҷо ҷанганд, аммо позбонҳои UFC онҳоро ҷудо карданд. баъди ин ҳодисаи рухдода, Майкл Чендлер гуфт ки Дастин ҷангидан мехоҳад ва аз ҳамин сабаб худро идора карда наметавонад, аммо ӯ бояд ки худро идора кунад, чунки ӯ мутахассис аст. дӯстон, ба фикри шумо ин пешбарии муҳорибаи онҳост ё дар ҳақиқат онҳо якдигарро бадбинӣ мекунанд? метонед фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ хеле ки аз навори гузашта медонед, Чарлз Оливейра ба Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоби сахт дод. а Нурмагомедов боша дар ин суханҳои Оливейра чунин ҷавоб дод: муҳорибаи навбатӣ ӯ зидди кӣ мешавад, ин чизро на ислам, на ташкилоти Ҳабиб қарор мебароранд, балки UFC қарор мебарорад. онҳо роҳбар доранд ва ин роҳбарон чунин қарорҳоро мебароранд. хуб мешавад агар ки ба мо гӯянд ки муҳориба дар Бразилия мегзарад. мо зид нестем. мо ба Бразилия меравем ва чемпиони онҳоро бо стили бразилиҳо дар ҷуҷитсо мекушем. ба ман ин чиз маъқул аст. ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки ислам Чарлз Оливейраро дар замин шикаст медиҳад. ҳозир шумо маро барои ин суханҳоям танқид мекунед, аммо ин суханҳои шумо ягон касро бероҳат намекунад. барои ҳамин, агар ба мо гӯянд ки муҳориба дар Бразилия мегузарад, бигзор ки ҳамон гуна шавад. Рио де Жанейро, Сан Пауло фарқ надорад. як вақт ман дар Сан Пауло бо Тиаго Таварес ҷангида будам. ин муҳорибаи хеле кӯтоҳ буд, 1.5 дақиқа. пеш аз муҳориба ҳамаи бразилиҳо мегуфтанд ки Тиаго маро дар қафас мекушад, аммо баъди муҳориба ҳамаи онҳо назди ман омада бо ман аксгирӣ мекарданд. дар муҳорибаи Ислам ва Чарлз ҳамаи кор маҳз ана ҳамон гуна мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, фикр мекунем ки аллакай пешбарии муҳорибаи Ислам ва Оливейра оғоз шуд ва дар ҳақиқат ин муҳориба аз рӯи стилҳо яке аз беҳтарин муҳорибаҳо мешавад. шояд ки ин муҳорибаи хайпӣ ба монанди муҳориба зидди Конор нашавад, аммо аз рӯи стилҳо гирем агар, ин аз ҳама беҳтарин муҳориба дар вазни сабук мешавад, чунки ин муҳориба аниқ дар замин мегузарад
ва хеле шавқовар аст дидан ки кадоме аз онҳо дар замин бозии худро ба кор медарора ва ғолиб мешавад. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.